бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. дар партави иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аввалин гурӯҳи ҷавонони синни даватии шаҳру деҳоти Панҷакент ба сафи артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар як маросими тантанавӣ гусел карда шуданд. хизмати модар ватан барои ҳар як ҷавонмард қарзи муқаддаси шаҳрвандӣ ба шумор меравад. маросими гусели аввалин гурӯҳи даъватшавандагон аз шаҳру деҳоти Панҷакент ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 3 апрели соли равон дар пояи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо тантанаҳои хотирмон ва чорабиниҳои фарҳангӣ баргузор гардид. дар ин маросими бошукӯҳ даъватшавандагон бо либосҳои якхела, падару модарон, намояндагони ташкилоту корхонаҳо, роҳбарони ҳифзи ҳуқуқ, собиқадорони меҳнат, сарбозони байналмилал иштирок намуданд. ҷамъомади тантанавӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ дар бораи ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода нисбат ба афсарону сарбозон фароҳам овардани шароитҳои мусоид дар қисмҳои низомӣ, муқаддас будани ҳифзи марзу буми ватан, иқдомҳои шоистаи ҷавонмардони шуҷои Панҷакент сухан гуфта, ба даъватшавандагон дар роҳи хизмат ба ватан роҳи сафед ва комёбиҳо орзу намуд. дар ин маросим даъватшавандагон, падару модарон, собиқадорони меҳнат дар бораи хизмати аскарӣ, рамзи шуҷоату мардонагӣ ва ифтихори ватандорӣ сухан гуфтанд. барои фаъолияти пурсамар, тарғибу ташвиқи ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва саҳм гузоштан дар маъракаҳои даъват ба як қатор раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳо ва дигар фаъолон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим гардид. мавриди зикр аст ки дар курсҳои ронандагии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи шаҳри Панҷакент як гурӯҳ даъватшавандагон бо ихтисоси ронандагӣ ин курсҳоро хатм карданд ки ба онҳо шаҳодатномаҳои ронандагӣ супорида шуд. маросими нонгазон, барномаи фарҳангиву консертӣ бо лаҳзаҳои хотирмон ва фараҳбахш доир шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Хаём Ҷураев, Исмоилҷон Холов, Нек Муҳаммад Мирҷонов ва Шаҳбоз Қурбонов. соли равон роҳбарияти ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент иқдоми хуберо амалӣ намуд. нақшаи даъвати баҳорӣ дар ин ҷамоат дар рӯзи аввал иҷро гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан нақшаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбиро дар рӯзи нахустин иҷро намуд. дар партави сиёсати ватандӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастурҳои муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан бо иштироки фаъолон ҷамъомад баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар назди ҳозирин сухан гуфта аз ҷумла таъкид намуд ки саҳми сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан дар таъмини амнияти озуқаворӣ, бозори шаҳр бо маҳсулоти кишоварзӣ, ободу зебо намудани маҳалли зист ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, муҳимтар аз ҳама тарбияи ҷавонон дар рӯҳии ватандӯстӣ, омода намудани онҳо ба хидмати модарватан назаррас мебошад. дар ҳар як маъракаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбии ҷавонон бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ омодагиашонро ба хидмат изҳор менамоянд. ин навбат низ 28 нафар ҷавонони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ихтиёран бо амри дил ва ифтихори баланди ватандӯстӣ ба комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент муроҷиат намуда изҳор доштанд ки хидмати модарватанро сарбаландона ба ҷо меоранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба волидону омӯзгорони даъватшавандагон, роҳбарият ва фаъолони ҷамоати деҳот барои тарбияи ҷавонони ватандӯст ташкили дурусти маъракаи даъват ба хидмати ҳарбӣ изҳори сипос намуд ва ба даъватшавандагон, волидони онҳо, фаъолон тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳрро тақдим кард.
барномаро идома медиҳем. ҳар рӯзи шанбе дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент аз тарафи раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода қабули шаҳрвандон сурат мегирад. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯи миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, вазорату идораҳои кишвар вазифадор шуданд, ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе барои баррасӣ ва ҳалли мушкилоту муаммоҳои мардум рӯзҳои қабул ташкил намоянд. бо ин мақсад ҳар ҳафта аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ рӯзи қабули шаҳрвандон гузаронида мешавад. Санаи 1 апрели соли равон дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ қабули навбатии шаҳрвандон баргузор гардид. дар он муовини раиси шаҳри Панҷакент, роҳбарони корхонаву ташкилот ва муассисаҳо, инчунин шахсони масъул иштирок доштанд. шаҳрвандон вобаста ба масъалаҳои гуногун ба таври рӯбарӯ ва суҳбати озод ба роҳбарияти шаҳр муроҷиат карданд. сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент бештар бо масоили замин ва баҳси он, ҳимояи ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ, сохтмон, кӯмакҳои иҷтимоӣ, ба таври ройгон ё нимагӣ табобат кардан, таъминоти оби нӯшокӣ ва полезӣ ба монанди ин масъалаҳо ба раиси шаҳри Панҷакент муроҷиат карданд. пас аз шунидани ҳамаи арзу шикоят, дархост ва муроҷиати шаҳрвандон, раиси шаҳри Панҷакент ба масъулон дастур дод, ки ҷиҳати саривақт бартараф намудани мушкилоти ҷойдошта ва ҳалли онҳо тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. ҳамаи муроҷиатҳои шаҳрвандон тибқи тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ қабул ва баррасӣ ва тибқи талаботи муайяншуда ба он ҷавоб дода мешавад. бояд гуфт, ки вобаста ба арзу шикоят ва муроҷиати шаҳрвандон, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамеша тадбирҳои саривақтӣ андешида, баррасии ҳар як масъалаи он зери назорати қатъии раиси шаҳри Панҷакент қарор дорад. директори генералии корхонаи фаръии давлатии хоҷагию манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Усмонгул аз шаҳри босонии Панҷакент дидан намуда бо роҳбарони ташкилоту корхонаҳои соҳа оид ба беҳтар намудани фаъолияти хоҷагиҳои коммуналии манзилӣ масъулинро вазифадор намуд. гузориши ҳамкорони мо Хаём Ҷораев ва Аббос Ҳамрозода дар ин бора омода шудааст. дар доираи ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд дар шаҳри Панҷакент лоиҳаи беҳтар намудани таъмини оби нӯшокӣ амалӣ мешавад ва он дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Усмонгул ба шаҳри Панҷакент ташриф оварда бо ҳамроҳии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва дигар роҳбарони зерсохторҳои корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо фаъолияти пойгоҳҳои обкашӣ ва омодагии ҷиҳати ба истифода супоридани шабакаҳои обрасонии нав дар доираи лоиҳаи зикршуда шинос гардид. директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатзода Усмонгул бо ҳамроҳии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ва дигар масъулин нахуст бо фаъолияти пойгоҳи обкашии Сарафшон шинос гардида барои боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти ин пойгоҳ ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. дар доираи лоиҳаи беҳдошти таъмини оби нӯшокӣ барои сокинони шаҳри Панҷакент дар мавзеи Хамертепа 2 ҳавзи калон дар асоси ин лоиҳа ва талаботи технологияи муосир бунёд гардидааст. директори генералии корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналӣ ва раиси шаҳр бо рафти корҳои иҷрогардида дар ин иншооти муҳим шинос шуданд. ҳамзамон таъкид гардид, ки бояд пудратчони ин лоиҳа корҳои боқимондаро дар муддати хеле кӯтоҳ ба анҷом расонанд ва бояд корҳо бо як сифати баланд
عملی کرده شود. همزمان در جریان شناسایی با فعالیت این ساحه دیرکتوری گنرالی کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی کمونالی جمهوری تاجیکستان دولتزاده عثمان با زیرساختارهای این ساحه کارخانه‌های فرعی دولتی آب و کانالیزاسیون شهری پنجکین خواجگی منزلی کمونالی دستور سپارش‌ها را جهت باز هم بهتر نمودن فعالیت این ساختارها پیشنهاد کرد و تاکید نمود که باید در اساس دستور سپارش‌های رهبریت عالی کشور مسئله بهتر نمودن تامین آب نوشابه در شهر باستانی پنجکین در مد اول قرار داده شود. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با دیرکتوری گنرالی کارخانه واحد دولتی خواجگی منزلی کمونالی جمهوری تاجیکستان دولتزاده عثمان گل برای تشریف کاری عرض سپاس نمود و اظهار داشت که در همبستگی با این واحد ساختاری و تشکیلات و کارخانه های زیر ساختاری آن در شهر پنجکین جهت سری وقت و با صفت بلند مورد استفاده قرار دادن انشاءات بهداشت آبرسانی در شهر پنجکین تدبیرهای ضروری اندیشیده می شوند. بینندگان گرامی در اینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. تا برنامه‌های نوبتی شاد و پیروز باشید.